духтарако аз акция қафон намоне нигоҳ кунед. Як нуқтаи савдоро ҳозир ма шумода тавсия метим ҳатман биёен. Инамҷо чизе ҳастай 100 сомон шудагай бовар мекунед. Двойкои фасон боло пушо киртоҳо нигоҳ кунед як бурак. Анаи қисми боло футболко боша бо 50 сомон ҳамаш борои оригиналай беҳтарин варианто марамад. Мумкин ки як ҳафтада тамом шава ҳамино, мумкин як рӯза тамом шава. Хулас то тамом шиданша акция давом дора. Иҷа либосои мактабӣ мешава. Барои ҳавай аз фурсат истифода бурда бо нархи дастрас ина биёен двойка кирта ҳар он чизе мегирен 100 сомон ай духтаро. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-9 дарвоза дуюм қатор мағозаи Басонаву Малика гӯя нишонтон метиҳанд духтарако. Доставка доре? Ман рақамашонам мемонам. Касе ки омада наметавонад духтарако бинависен дар равакак шумода доставка мекунанд. ҳозир як нуқтаи савдоро тавсиятон метиҳам духтарако. Аксияи калон рафтеста нигоҳ кунед. ҳар он чизе ки дорам платьёи фасон двойкаҳо беҳад хушрӯя интихобошон ҳамаш 100 сомонӣ духтаро. Либосои мактабӣ мезананд барои ҳавай магазина обши ҳамаи бороша арзон кардагианд 100 сомон. Нигоҳ кунед рубашкачиҳои фасон доранд 100 сомон. Двойка кирта болопуш платьёи фасон хулас ҳамаш 100 сомон ай бовар мекунед. Бо ина ёям 100 сомон ай тамошо бино. Баъд нигоҳ кунед сафедча чихо нежни фасонай ана баъдан киртаи ҷинса диден духтарако ям 100 сомон. Я тамондага бисёр чизо яктаи дитаи ай духтаро успет кунен то тамом шуданша успет кунен ки харен. Мана марамат футболкаҳошон боша 50 сомони кадомиша мегирем борои оригинал 50 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор марамат биёен байни 8-9 дарвоза дуюм қатор. Ира бинен беҳтарин вариант. Фасони платьяра диден духтарако. Акция дафтидагиай бехабар намоне. Нигоҳ кунед аҷибо дига цветош ҳамастай бо шарф доранд. Қафасонай киртои 250 сомонанд духтарако. Акция шидагиай ҳамин магазин чизе дора ҳозир 100 сомон кардагиай. И акция вай қа цветои хушрӯ доштай бо нигоҳ кунед духтаро. Размерашон чӣ хелай? Стандартай тақрибан то 54-56 мешавад духтаро. Мана марҳамат расветкои фасон шарфош кати 100 сомон. Як буракак биненда ин магазинда чизе ҳастай акция эълон кардагиан либосои мактабӣ мебиёранд на платьёи фасон доранд болопушои хушрӯ доранд ҳамаш 100 сомон бовар мекунанд. Ина рубашкора диден ҳамино 180 сомон ай леки ҳозир ҳаминошам 100 сомон. Футболкои фасон боша 50 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-8 дарвоза дая байни 8-9 дарвоза даанд духтаро дуюм қатор магазини Басонаву Мадина гӯяна Мадина Малика. Мана марамат мара рақамашона мемонам духтаро успет кунен. Агар омада натонен ина рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен шуна дар равакак шумода доставка мекунанд. Ва духтарако ира бинен шок бовар мекунен. Акцияи зури рафтесай успет кунен 50 сомон акцияра бо раҳмаш нигоҳ кунен барои шумо раҳм кардагиан. Нигоҳ кунен чихо хушрӯ анамиха ҷинсои оригинали 180 сомона ҳамаш бори оригинал ай бо биёен аз наздик бинен 50 сомон кардагиан бовар мекунен. Иҷодамқа модел бисёр доранд инамино ҳамаш 50 сомони ая хеле классикави хелиошам 50 сомон ай. Мана чӣ намуд духтарако студент духтарако биёен инҷада шумода ина аднатон фасонако ҳаст ҳамаш 50 сомон. Озир ма шумода бо рубашкаҳошона нишон метим. Ина и тарафа диден иёра 100 сомонӣ кардагиан. Ҳамин магазин ҳозир акцияи калонтарин сар додагиай 100 сомон ай ҳамачишон. Фақат ана брукои ҷинси фасон 50 сомон анаи хел футболкаҳо 50 сомон. Успет кунен бо ҳамха пиҷако дора бовар кунен духтарако коргаро биёен. Пиҷакотун чанд сомон ҷон? 100 сомон пиҷакошон дам гап нестай. Ина марамат бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-9 дарвоза ира бинен чихе фасонакай байни 8-9 дарвоза духтаро дуюм қатор. Ина беҳтарин варианто ҷои Басонаву Малика гӯя нишонтон метиҳанд агар ки суроғара наёфтен 50 сомон 100 сомон таро ҳамаи ҳамино акция шудагиай озир мекушоянд бинен 50 сомон кадомеша мегирен борои қимати борои фасони хушрӯвай кадомеша мегирен духтарако 50 сомон шудагиай. Магазини Басонаву Маликада акцияи грандиозни рафтестай успет кунен то тамом шуданша беҳтарин вариантако доранд 50 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат байни 8-9 дарвоза духтарако байни 8-9 дарвоза дуюм қатор. Ира бинен охи борошон зури бадай ҳамаш качественник анам хеле борои бренди фасонай ҳозир 50 сомонӣ кардагиан.
мана бинен ишаишда хушру сезони ҳамин як моҳ пас ҳаминора мековен духтаро марамади наҳози аксия ки рафтаистай биёен 50 сомонӣ харидорӣ кунен аз ҷои Басунав Малика. Духтаро нигоҳ куненда ин эҷада бо двойкошуна 100 сум кардагиан, куртошуна уну платьёи булора десел ва ёра 100 сум кардагиан, футболкора 50 сомон, и тараф двойкачои фасона 100 сомон. Хулас аксиёи беҳтарин доранд. Мана успед кунен дар кортон боша ина биёен ҳамагӣ 50 сомонда харидорӣ кунен.